Ассалому алейкум дӯстони азиз, созе нағзен, саломатиё хубай. 1001 яклухта ман навор гирифта будам. Нигоҳ кунед, поёни бозори Корвонай рӯ ба рӯи ҳафтахтар. Таги домодаи, таги навастройкода. Ини хеле мошинои фасонам овардаган. Ман нархош кати имрӯз шумода мефаҳмонам. 1001 яклухтина, як мошина, пасудои фасон, борои новинка, электромобил. Хулас дар имрӯза навор тамоми намуди анами новинкаора метонен тамошо кунен. Ҷудогона ролик мекунам, марамат пайгирӣ кунен, тамошо кунен, инстаграмда боша страничкашон отметид мекунен, бидроен подписатсия кунен, тез бори нав меброран, тез медонен аксияҳо эълон мекунанд, то ин ки аз аксияҳо қафо намонен, страничкаи худшона дастгирӣ кунену пайгирӣ кунен. Духтарако, марҳамат. Духтаракои азиз, имрӯз ма шумода медонен чиро тавсия метиҳам. Ина марҳамат электромобил омадай 27500 сомон. Мана чанд намуд расветкаш омадагай. Боз ягонша мекшоем, дохилша нишон метиҳам. Марҳамат духтарако 27000 усериши қахшурвай 27500 сомон электромобилай 80 километр мерава, 3-4 соат аз свет да заряд мемонӣ, 80 километр мерафтай, бо аккумулятор агар дошта боша 120 километр меравада. Мана марҳамат, маълумоти бештарша боша метонен ки аз худшон пурсон шавед. Ина диден чи хеле будай қахшро удобния гина кӯдакотона садик барак, мактаб барак. Духтарако, марҳамат, занҳои азиз, мардҳо, тамошобино, каседа дар корай анамхе электромобило и поёни бозори Корвон даяй. Марҳамат, ина рӯ ба рӯи ҳафтахтар мағозаи 1001 яклухт овардагай анами намуд электромобилора. Ма рақамашона мемонам, дар кортон боша доставкаям мекунанд, ё ки биёен худтон бинен, инаи цветошам хостум нишонтон битиём. Ина марҳамат, нигоҳ куненда, бо чи маълумоти бештар дар кортон боша ку худшонда бинависед мефаҳмонанд. Хушрӯ электромобил 27000 сомону 27500 хулас. Ина бинен духтарако, беҳтарин вариантако бо нархи дастрас барои права дошта надоштанаш ира метонен ки аз худшон пурсон шавед. Ина духтарако пасудои нав омадай магазине ки нав шуда буданд. Духтарако, марҳамат, 1001 яклухт бо омадем. Ҳамқа пасудои фасон овардаган. Биненда косои фасон калон чини оригинал ай духтаро. Оптови гирен, ай 10 боло гирен 9 сомон ай. Ай хе дона гирен 11 сомон. Ира бинен, ай зибоваёш ам ҳастай. Диден тарелкош ам ҳастай, тарелкои ошиш ам ҳастай. Хулоса ҳама вариантош ҳастай. Метавонен биён аз наздик бинен. Ина ино чанди меафта? Ира бинен духтарако, размерош ҳамаш ҳастай. Хулас нархошон иҷад навор гирифта будам 50 дирам оптовиш. Ина 9 сомон 50 дирам 10 та боло гирен агар дона 11 сомон. Ира бинен ним коса, тарелкои оши, мана ин намуд ва яко. Хулас ҳамаи ҳамино бори новинка дар мағозаи 1001 яклухт. Бозори Корвон, поёни бозори Корвонай рӯ ба рӯи ҳафтахтар 1001 яклухт ва яй таги навастройка дай духтаро ба осонӣ пайдошон мекунен. Пурсиден ку духтарако, марҳамат, анаи пасудора пурсиден бисёре далакай нарасида буд. Боз бори новинкашон на ҳозик шодан ҷобаҷо кардан духтарако. Ина ино ҳама намудаш омадай. И чанд сумай киҷон? Ва 8 мана ё 86. Нархо чанд сумай? Оха медона 8 сомона. Оптовиш 6 сомон. Ина 6 сомон оптовиш хушругиша бинен блестяшайку. Ина нигоҳ кунен 8 сомон донаяй оптовияй дона 10 сомон. Хулас ҳамаи размерош ҳастай. Ошиё чанда? Ина калоно чанд бошад? Калонша нигоҳ кунен чихо хушрӯ. Ина нархошон ҳастай. Тамошобинони азиз, марҳамат, беҳад хушрӯ. Ина иҷа чанд истаги буд? Шун надидем. 26 сомон оптовия дона 34 сомон. Мана ҳама размерош ҳастай, ҳама моделош ҳастай. Нигоҳ куненда пиёлаошам ҳаст. Беҳад хушрӯ ва ё 7 сомон ай оптовиш. Оптовиш 7 сомон ай дона 12 сомон. Мана марҳамат, каседа дар корай биёен бозори Корвон рӯ ба рӯи ҳафтахтар. Таги навастройко даян 1001 яклухт. Дӯстони азиз, аз иҷа ман навор гирифта будам. Мана ҳози ки бори нав омадагай хостум бори дигар шумода навор пешниҳод кунам. Нигоҳ кунед, ина бакалои фасон чанд намуд омадагай 8 сомон 7 сомон 10 та гирен ҳамқаи меғалтатуна духтаро. Арзон ай нархошон, интихобшон хеле ва хеле зиёдай. Ин магазини нави 10 сомон ай охи. Духтарако, ина бисёр медонен ки ман навор мегирам ами магазини 10 сомонора. Боз як магазини нави фасонаш буромадай ки бо иҷада интихоб хеле зиёдай, бо навай интихобшон. Хулоса беҳтарин варианто.
тарако бори нав омадагия нигоҳ кунед болиштои фасони арзон нархошон медонед ай чанд сум сар мешавад духтарако нархи оптовиш аз 25 сомон сар мешава марҳамат беҳад интихобана авария нигоҳ кунед чӣ хеле интихоб бисёрай ҳама намудаш аста иҷада медонен 45 сомон донадай 36 сомон оптовида ҳар хелайда чанд модел омадагиай 25 сомон донадай оптовидай 30 сомон оптовида донада хуласам хеле да нархошон аз 25 сомон сар меша чоркунҷашам астай не хеле дарозакшам астай ин магазини навай духтаро марамат каседа дар корай бо нархи дастрас биёен бозори корвон ҳафтахтар рӯ барои ҳафтахтар таги навастройко дай тамошобино 1001 як лухт иҷада ҳам пасудоҳоям ҳастай ина нигоҳ кунед 1000 намуд пасуда доран иҷада бакалу дидена тарелкаву хулас ҳамаи чи ҳастай бо нархҳои арзон ин магазина нав кушодагиан нархошон беҳад нархҳои хуба инам хеле буклея диден донед ки аз анамин магазинай борошон зурай духтаро мана марамат биён як бурак бо худтон тамошо кунен ира бинен духтарако слаймои фасон омадай ҳамаш новинкаян диден донада чанд сумайкиҷон донада 7 сомон буда ина марҳамат барои фарзандотон метонен харидорӣ кунен 7 сомон донада касе ки оптови мегире 4 сомон оптовиш ина барои савдо мегирен барои фарзандотон мегирен ҳатман анами нуқтаи савдо биёен ия бинен хушрӯй 5 сомон ҳам хеле меша 5 сомон ай оптови гирен 7 сомон ина коробочка дайда туҳфа мекунен хушрӯ мана 5 сомон як коробка чаш донада 7 сомон ба ира бинен киндроша иям 5 сомон айдруш чӣ меброяд ҳамин намуд бозичо аст худтон вар мекунед ай сюрприз на нигоҳ кунед ҳамин намудо 5 сомон ай диден киндракошон иш шоколад надора фақат бозичая оптовиш 7 сомон оптови 10 дона боло ҳисоб мешавад ай 10 дона боло оптови ҳисоб мешава ин магазина ман нагуфтама шумо да духтарако биёен бозори корвон рӯ ба рӯи нигоҳ кунед 7 тахтар таги навастройко дай 1001 як лух номуш инамира диден инам якама аз рӯи ами мешиносен хулоса беҳтарин варианто игрушкои арзон яко чиян қахшуча туфтестай вай ина бинен и чанд пулай ҷон 25 сомон ина диден духтарако оптовиш 15 сомон мана ира бинен барои савдо мегирен барои кӯдакотон мегирен духтаракотонда хушрӯча ира бинен борошони 16 фасон 16 фасон 1001 намуд доранд аз чи аз игрушка чи аз мисол нехели средствои шустушӯӣ ёки пасуда ҳамаша аз ин нуқтаи савдо бо нархи дастрас пайдо мекунен доставка доре на доставка мешавад иншалло ният дорам ма рақамашонам мемонам ҳатман ҳамроҳи хичонам суҳбат шавем духтарако нигоҳ кунен игрушкои арзонтон ёфтем ина савдо мекунен кӯдакакотонда мегирен ҳамқа зур арзон борошон ина инора диден як пачкача да инами сафедай катишинам хеле краскаҳо доранд мегирен чанд сумай 6 сомон ай диден бо оптовиш 4 сомон будай туҳфа мебарен духтаракотонда бачаҳотонда хирсанд мешан ба хичон мегиран ба хости дилшон ранг мекунанд беҳад хушрӯай ана баъд нигоҳ кунен ма шумода чӣ нишон метем диден ира 4 та бозича дора инам хеле мошинчача самолёт инами 4 таш 6 сомон ай ина ҳар намудаш астай 6 сомон ай 4 таш ана касе ки оптови гира ами 10 пачка гираку 10 ҳам хеле короче ё чанд сум меғалта 4 меафта 40 сомон да фаҳмиден 10 та ай ҳами мегирен ки нигоҳ кунен 4 та дора я пачкаш беҳад хушрӯ арзон дастрас идодам ина мегирам ку кӯдакода ина биёин намҷа ҳам қачизакои хушрӯ ҳаст чи ай барои овозия вай ира бинен ҳамиқа чизакои хушрӯ ина 6 сомоне оптовиш 4 сомон будай ина иҷа бо фруктиҳо ҳастай иам 6 сомон оптовиш 4 сомон мана ин чанд пул вайша дона дона мефурӯшен ино 5 сомонан оптовиш бо арзон мешава оптовиш 7 сомон хулоса мана 1000 намуд игрушка ин магазин нав кушода шидаи тамошобино биёен поёни бозори корвон даяй рӯ парӯи ҳафтахтар таги навастройка даанд духтарако 1001 як лух навистагиай иҷада бо ина нигоҳ кунен духиам доранд кремоям доранд ини хеле ва яко буд ку шамако нишонтон дода будам айёям ҳастай хулас ҳамаи чира аз ин нуқтаи савдо пайдо мекунен
ва духтарако нигоҳ кунед, ман шумода чӣ ёфтам барои шакаргириям, барои асалгириям беҳад ира пасудачаи хушро омадай. Ира бинед бо қушуқчаш катиай аҷоиб буд 75 сомон ай духтаро магазини нав да. Агар ки ина 10 та гирен оптови гирен 65 сомонӣ мешава. Ина нигоҳ кунед да, мисол айҷа шумо 1000 сум да харид кунед, аллакай ҳамаи борошона шумо да оптови ҳисоб мекунанд. Ана нигоҳ кунед ва мевагиракҳои фасон омадагай, қандгиракҳо, донагиракҳои хушро омадагай, нархҳошон арзон ай духтарако. Ҳамаш стилои нав. Бори новинка инак барои идо, барои туйё, барои арӯсакҳо бисёр ҳози сезонш омадагай мепурсанд. И замбуракҳоро бинед чӣ хушрӯчай. Марамат ин нуқтаи савдо биёед бо нархҳои дастрас пас суда харидорӣ кунед. Ана ира навор гирифта будам ку ҳамам қапурсид нигоҳ кунед да 370 сомон ай. Оптови вақте мегиред 1000 сум ами сетша гирен худаш 1000 сум меша. 310 сомонӣ ҳисобтон мекунанд. Хулоса мана беҳтарин варианто. Ина ёра бинен, ё оригинало шайда, я бур биёед бинен бухтон. И 200 сомон ай, оптовиш 175 сомон а. Ина сетаго марамат. Бозори Корвон рӯ ба рӯи Ҳафтахтар мағозаи 1001 лухт. Иҷа ҳам оптови ҳастай, ҳам дона. Мана и қисма нигоҳ кунед. Ина набураку чанд сумай? 150 сомон ай диден. Инам як инам хали вайш хушру аҷоиб. Оптовиш вақте мегирен 119 сомон меафтатона. Хулоса вариантои беҳад фасон. Суда мепурсен духтарако, ина боз ҳам мағозаи нав омадагем. Пасудои хушру. Як бурак бинед и комплекта ядата дора. Ина падносора бинед чихо фасон барои рӯи дастархон. Аҷоибот дута дора комплекта чанд сумай? 280 сомон. Духтарако 280 сомон ай дуташ, оптовиш 245 сомон меафта. Оҳаняй оптови медонен кай мешава. Вақте ки мисол шумо аз ами мағоза 1000 сомон да харид мекунен ку, мағоза навк шуда штагай. Шумо да ҳаминора ҳамаша оптови ҳисоб мекунанд. Баъд нигоҳ кунен моделакҳои новинка и магазина хитоёк шудаган сифати борошон беҳтарина. Як бурак бинеда ягон таштошка нест духтаро. Марҳамат. Ина оригинало чанд сумае? 120 сомон, 195 сомон. Духтаро и 220 сомон ай, оптови 100 оптовиш 192 сомон меафта. Ана якша бинен ишам қа хушру 250 сомон донаш, оптовиш 215 сомон. Ина 250 сомон дона даяй, оптовиш 215 сомон. Хулоса ҳар он чизе ки мебинен ку дар ин нуқтаи савдо оптовиш қариб чанд қарзон ай духтаро. Ина бо биёен аз наздик метавонен омада тамошо кунен. Бинен духтарако ма шумода чӣ ёфтам аҷоибот. Ира бинен ҳамқа термосҳои хушро овардиян. Ина обнӯшакҳои беҳад фасон. Инош бо кашлёкча доштаа диден 35 сомон донада, оптовиш 30 сомон. Марҳамат иҷада 1000 намудуш омадагай ай 20 сомон сар мешада. Ира бинен ва ира бинен ишаишда хушро, ишаишда хушро. Хабар дорен ин магазина навк шудаган. Ма як бор дигар шумода навор гирифта тавсия дода будам. Ина марҳамат биёен бо ҳамқа обнӯшакҳои хушро овардаган аз 20 сомон қиматиш чанд сомон ҳаминам дора. То ҳамин 35 сомон ай духтаро. Ира бинен чиқа хушрӯчай. Иҷа ба ҳам барои калоноям ҳастай, ҳам кӯдакодам ҳастай барои мактабу садикшон. Мана нарх беҳад дастрас ай. Ина ино чанд сомай? 40 сомон. Ва юра бинен чиқа калонаки хушрӯанд. Нарх арзон. Марҳамат. ҳам оптови ҳам дона доранд. Бозори Корвон, поёни бозори Корвон ай рӯ ба рӯи Ҳафтахтар таги навастройкҳо даян духтарако 1001 лухт номи анами нуқтаи савдо. Марҳамат биёен 20 сомон инами тараф ҳамаш 20 сомонӣ будай. Медонам ки ҳами занҳои мо инами чиза мекованд. Духтарако як нуқтаи савдо да омада медонед ин чай? Авқутбарак, термосча ҳа? Мана марҳамат барои мисол касали хабаргирӣ мерен ё ки ҷои кортон авқут мебарен. Хулас гарма как нигоҳ медора беҳад хушрӯ. Аксия рафтестай 60 сомон кардаган. Марҳамат касе ки оптови мегира оптовиш 48 сомон ай. Мана оптови яъне ки 10 та гирен агар ё ки аз ами мағоза 1000 сум да харид кунен ку инамино мисол нархи оптовиш меафта. Хулоса бинен иҷадани касрулкои 100 сомона ҳозирам астай 6 та дора 100 сомон духтарако. Марҳамат биёен. Поёни бозори Корвон рӯ ба рӯи Ҳафтахтар таги домо даян духтаро 1001 лухт. Ман ту қазонора мепурсен ҳозирам ҳастай чанд сомон? 700 сомон. 700 сомон. Оптовиш 614 сомон. Хулоса беҳтарин варианто бо нархи дастрас.
анами хетермсои фасон то ёфтагим духтарако бо нархи дастрас марҳамат биёед нигоҳ кунед хушругиша медонен чанд сумай донаша бугу киҷон иш 105 сомонай донаш 69 сомон ина 79 сомонай донаш 105 сомон ина инаш чи 98 сомонай 77 77 сомон сомон оптовиш 98 сомон донаш ана ино 100 сомон оптовишай 115 сомон донаш ин магазина нав хитоёк шудагиан духтаро поёни бозори корвонда метонен биёен тамошо кунен қабор бисёр доран ҳамаи чи овардагиан нархҳо ку нархҳои шок нархҳои арзон мана инаму дошам ҳастая инаму даку чанд пул бошан 90 сомон ин 90 сомон 65 сомон оптовиш оптови медонен чи хеле ҳисоб мешавад духтарако шумо агар аз нами нуқтаи савдо 1000 сомда харид кунед ё ки 10 та аз амино гирена оптови ҳисоб мешава мана ина бинен 200 сомонай фасониша диден дта дорад ино дтаган ҳардушия ченаян ки дтагаян духтаро наборда дта доран 200 сомонай вақте опт мегирен 154 сомон меафта хулоса нархошон арзонай поёни бозори корвондаян марҳамат биёен рӯ ба рӯи 7 тахтар таги навастройкоода ира бинен ҳамаи чи овардагиан духтарако қай набор фасонакае духтарако нигоҳ кунен чойникча дора 4 таи дига бакал дора 40 сомонай оптовиш боша 30 сомон бинен чихе хушрӯ ба туҳфадам хушрӯай коробкачаша бинен охи мана коробкадам туҳфаям барен фасонак барои чойнӯшӣ марамат 30 сомон оптови дона 40 сомон касе 10 та бигира и оптови аллакай ҳисоб мешавад духтарако марҳамат биёен ин нуқтаи савдоро нав кушодагиан ҳамаи чизакошон арзонай ина ино чанд суман сахшрӯакане 125 сомонан оптовиш 100 сомон мана марҳамат каседа дар корай ҳатман биёен бозори корвон поёни бозори корвон даян рӯ ба рӯи ҳафтахтар мағозаи 1001 яклухтаги дом даян духтарако ба осонӣ пайдошон мекунем